ассалому алайкум дӯстони азиз, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. Умедворам ҳар як шумо сиҳат саломат ҳастед. Ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза бо дархости зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки як навор фақат караванҳоро ба навор бигирем, аз ҷумла асраҷи караванҳо ва асраиф караванҳо. Шумо бошад дӯстони азиз, любителои караванҳо дастгирии моро фаромӯш накунед. Дастгирии ҳастаи шумо чи ҳастед дӯстон? Танҳо лайк мондан ҳастед. хоҳиши зиёд ҳаматон лайка бизанед, нафарои тол меҳмонед хоҳишмандам подписия кунед ва ҳамин наворро бардро хатияби 400 лайк кунед. Ба наздики қисми диюмша меброрем. Ба ҳам хотир нашод лайк бетараф набошед. Рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор меброяд. Агар ягон татон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чи намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. Иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. навора бошад ноғ заронда то охираш тамошо кунед. беҳтарин навоштага иншоалло ки маъқултон мешава. курсиро ба дӯстони азиз дар рӯи экран меброяд ва инак мо навора сар мекунем. тамошои бо фароғат ба ҳайраки шумо хоҳонем. дӯстони азиз, инак навори караванҳоро сар мекунем. любитело лайкҳои беплас занед, нафарои тол мемонед, хоҳишмандам подписия кунед, моро дастгирӣ кунед. иншоалло морам дар хизмати шумо ҳастем. ва бардро якм каравани фурӯшиамон Opel Astra ҳастад. соли беруши мошин 95 сол, объем мотор 1.6, сӯзиш вориш бензину газ, коробка механика, ранг сафед, кузов караван. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 31000 сомон. соҳиби мошин қайд кардааст ки мега мошин задагӣ пусидагӣ надора, рамаш тоза, мотор соат бар ин кор мекуна, хадавои коробкаш чоткияй, утилизатсия ҳуҷҷати солона дора, мошинча мошиния мега. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор меброяд. марҳамат дар алоқа бироед ва қатъияка савдо намоед. дӯстони азиз, даем каравани фурӯшимон соли веришаш 1991 сол, объем мотораш 1.6, сӯзиш вориш бензину газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов караван. мошин бардори азиз қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархи мошин 21000 сомон. соҳибаш мега мошинча нахадвай, неки салонаш расхо дора, документ утилизатсия надора. бардори азиз, рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор меброяд. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқтаро дарёфт намоед. ногуфтанам бардро ки шумо дар чӣ намуд мошин лозим мешавад, кадом маркаи мошин бошад фарқ надорад. ҳатман дар комментария бинависонед ва мо иншоалло дар наворҳои баъдина ҷойгир мекунем. мегзарем ба сеюм каравани фурӯшӣ. сеюм каравани фурӯшии бардро боз Astra солиш 97, объем мотораш 1.6, сӯзиш вориш бензину газ, коробка механика, ранг зелёни, кузов караван. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Восай. нархи мошин 33000 сомон. соҳиби мошин мега ки мошинча мега садаи ҳуҷҷат дорай, даро сентр замок без торг. бардор рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст. марҳамат дар алоқа бироед ва қатъияка савдо намоед. бардро чорум каравани фурӯшимон Асраҷи караван мебошад. соли беруши мошин 1992 сол, объем мотораш 1.6, сӯзиш вориш бензину газ, коробка механика, ранг зелёни, кузов караван. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи бардро мошин дар шаҳри Исфара қарор дорад. нархи мошин 55000 сомон. соҳибаш мега срочно мошин фурӯхта мешавад, документ дора, мошинча нахадвай. рақамҳои соҳибаш барои маълумоти бештар дар рӯи навор ҳаст. марҳамат дар алоқа бироед ва қатъияка савдо кунед. бардори азиз, панҷум асраҷии фурӯшиамон соли веришаш 1998 сол, объем мотораш 1.6, сӯзиш вориш бензину газа, коробка механика, ранг сервиси, кузов караван. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Истарошан. нархи мошин 59000 сомон. соҳибаш мега мошина мотораш 1.6 16 Екатек, ременд навай, масла нав, аккумулятор нав, магнитола Android, задни камера, чихоло кожния, салон тоза. хайрдори ани занг зана, ба телефон савдо намешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мемонам. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти пурраро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. ногуфтанам бардори азиз ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор меброяд. агар ягон татон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. шербачаҳо навора идома метавонем ва шашум каравани фурӯшиамон Асраҷи караван ҳастад. соли 2000 сол,
объем мотор 1 гашт, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов караван. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60000 сомон. соҳиби мошин қайд карда агар ки мега срочно мошин фурӯхта мешавад, ҳамаи ҳуҷҷата дора, утилизатсия дора, ҳуҷҷати солонарам дора. ана мошин дар ҳолати хуб қарор дора, беҳуда мега занг назанед, илтимос карда. дӯстон рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебироям. марҳамат хайрдор бошад, дар алоқа бироед ва қатъияка савдо кунед. дӯстони азиз, навора идома медиҳем ва як бора такрорам шава. агар ҳамат хоҳиши бародарона мекунам ки лайкҳоро бизанед, моро дастгирӣ кунед, нафарои толу мемонед, хоҳишмандам подписиясарам фаромӯш накунед. ва бародаро, и каравани фурӯшимон Астраев караван, каравани простой, солиш 97 сол, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг сервиси, кузов караван. пробегаш қайд кардагӣ несай. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 50000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. 1 сола танировка, 11 моҳ ҳуҷҷат, мотор, ходовой кузов 100%. бардор рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебироям. марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. ҳаштум каравани фурӯшимон боз Астраев каравани простой, солиш 97 сол, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, кузов караван, дисково простой. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нархи мошин 21500 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин ҳуҷҷат надора, ана дигар нашоти шудаш қайд кардагӣ несай. бардро рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебироям. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқтаро дарёфт намоед. наҳам каравани фурӯшии он дӯстони азиз, соли берушаш 1995 сол, объем моториш 1.6 литр, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг зелёни, кузов караван. мошин бардоро қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне Қурған. нархи мошин 37000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мотор инжектори бардоро, кондитсионер дора, утилизатсия дора, масъала намехӯрад. кузов задагӣ надорад дӯстони азиз. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебироям. марҳамат дар алоқа бироед ва қатъияка савдо намоед. бардораи азиз, навори карванҳоро идома медиҳем. навора нов занода то охираш тамошо кунед. беҳтарин навор шудагия, иншоалло ки маҳқултон мешава. зиёда аз 12 каравани Астраев ва Астраҷиро навор кардагӣ ҳастем. ба хотири заҳматҳои мо лайкҳоро фаромӯш насозед. ва як каравани навбатимон Астраҷи караван, солиш 99 сол, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка механика, ранг сервиси, кузов караван. мошин бардоро қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 65000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллон пачка, мотори 1.616, ана мотор, коробка ходовой садай мега, ҳуҷҷат, утилизатсия дора. хайрдор аниқ занг бизана. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. ёздаҳам каравани фурӯшимон бардоро Астраҷи караван, соли берӯш 99 сол, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка передачаи мошин механика. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55000 сомон. соҳиби мошин қайд кардагия ки мега мошин ана расход надора, мотор, коробкаш сад, масъала намехӯрад, дуд намекуна, краска навай, 4 баллон навай, ҳуҷҷат, утилизатсия дора, газ ва бензин ҳардуш кор мекунад. дари пеш электропакетай люк дора. бардро 100% люкш кор мекунад. системаи музикаш зурай, срочно сум дар корай, камтарак муомиларам дора. илтимос карда беҳуда занг назанед. бардораи азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебироя. марҳамат дар алоқа бироед ва қатъияка савдо кунед. хоб бардораи азиз, мегзарем ба ахирон Астраҷи каравани фурӯшӣ. бардро ин караван, солиш 2000 май, объем моториш 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ, коробка механика, ранг кузов караван. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов. нархи мошин 50000 сомон. соҳиби мошин мегӯяд мошин беҳтаринай, ана 12 солае ки як одам газаш додасай. газа мошин умуман дидагӣ нестай, техосмотр утилизатсия дора. рақамҳои бахши бардоро техосмотр утилизатсия надоштай. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт намоед. хобардораи азиз, ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. мисли ҳар вақта дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. бардоро
ҳатман лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед, зангулаи каналро пахш кунед ки шутоби ҳаррӯза наворҳои мо бохабар шавед. Ва нафарое ки моро то охира тамошо карданд, дар комментария дар омада 3 то 7 зер кунед, ба мо мефаҳмем ки шумо моро то охира тамошо кардед ва ҳатман миннатдории худро баён мекунем. Ногуфта намона бародари азиз ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебирояд. Агар ягон татон ягон намуд мошини хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. Иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. Боқии дӯстони азиз дар паноҳи Аллоҳ бошед. Навори наваш дард кунед. Хайр.